Ассалому алайкум, духтарако, ҳама каса хубе, нағзед. Духтаро, мағозаи Гулсара омадагием. Ҳама хе двойка, тройкои фасони борои Гуанжо овардагием, качество бомба. Гуфти вай гапо сад не, 200% гарантияш кати. Не, духтарако, двойка нигоҳ кунед, чӣ хушрӯакай. Пешакшдани хеле брошка дорад. Остинакош дарозай. Даст духтаракои даст қадашон ваяй. Баландай дастои дароз, дарозаро метавонанд бикушанд. Модаи асосиш и ваяй ҷамъ кардагиай. Нигоҳ кунед, духтаро. Жемпри боло пӯшакша любой чи кати пӯшида метонӣ. Платье база доштай, хай айтагиш, хай, хулоса, бе остинай, бе и чизаш метонед ира дар любой чи пӯшоне. Айди расцветка чанд сомона? 350 сомон. Баъд гузаштем ба қисми тройкаҳо. Духтаро, нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯакан брошкошон, айхчонай подарка бде брошкошон. Духтаро, диден, тройкача чӣ хел хушрӯ, свитерча доштай, осиниш калтача, ирам любой чи кати пӯшида метонед. Юбкача дора, баъд жемпри боло пӯшакшам ба дигар чизо пӯшида метонед. Ё чандиян? Ирам 350, двойкашам 350 сомон, панҷта расцветка дора. Ватсапи Гулсара дар рӯи экран мемонам. Нашоти доставка, нашоти расцветка дар ватсапи худшон нависен, гап мезананд, суроғаро мефаҳмонам. Байни ҳафтум, ҳаштум дарвоза, сеюм қатор. Касе бо суроға нофаҳмой, метавонед дар рақамҳои худшон занг бизанед. Баъд дар иҷа, духтарако, туникоа ё дарозак. Тунико чандия? Одиночка, духтарако, як тагаҳан чанд сом? Туркиёш дорум 220 сомон, гуанҷу дорум 200 сомон. Гуанжуш 200 сомон, туркиёш 220 сомон. Ина расцветкаҳошон, диден, аҷоибот, хушрӯай. Бо ин хеле обзор мекунам. Чизе махлус, скриншот карда, дар ватсапш партоен, марҳамат карда. Ва и че, Гулсарайқа, хушрӯ? Ина двойка худмон подбор кардем, агар хоҳанд духтаро, отдельно мефурӯшем. Духтарако, отдельныям мефурӯхтиян, подбор кардагиам мефурӯшанд. Отдельныйша нақша гап занем, подбор кардагитона нақша гап занем. 520 сомонай. Отдельно, отдельно ира 320 метрим, ира 200 сомон. Юбка, я? Юбка 200 сомон, 320 сомон. 520 сомон да метавонед комплект бихарен, аҷоиб хушрӯ. Инаи свитрако чандиям ки, Гулсара? Свитро ман аи паласо сар кунем, ё начосдорош омадан, бори пафторай. Бе начосш будан, ҳози начос. А, ҳози гармакаш оварди, на? 170 сомон. Аряди боло ҳамаш 150 сомон. Ҳамаш тагу боло. Новогодний варианто уже овардем, 180 сомон ҷои шиче. Диден, духтарако, ҳам қа хушрӯак, ҳам маълума, алкай материалошон гармакакай, ё пад наметиҳанд. Ина, духтаро, кадомеш маъқулай, скриншот карда, дар ватсапи Гулсара партен, заказна қабул карда, доставка равон мекунанд. Баъд аҷа двойкаҳои хушрӯакай нигоҳ кунед, аҷоибот, ангоркан, духтарако. Ина материало ёшам ҳам хеле гармакак буда. Ё чандиян двойко? 280 сомон. 280 сомон и вариантош. Ай двойко чи? Ина, духтаро, ёрам 280 сомон, турецкий. Баъд, духтара, Гулсаро ҳам хе плащовка, курткаҳои хушрӯ оварда. Курткаҳо чандиян? Курткаҳо дорем, инаи ростош 320 сомон, айно дарозош дорем 380 сомон. На, духтаро, ҳама моделош ҳастай. Ма суроғаро фаҳмондам. Ё куртка плащовка чи хеле не, болош плащовка боша? Ова. Духтарако, дурношон начосдор, аямҷа маълум, айна гарма кака. Ё чандиян? 300 сомон. Духтаро, суроғаро фаҳмондам. Бозори Корвон, аз тарафи Тиллобозор, байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза, сеюм қатор. А и, духтаро, подборкадаги худаш двойка, ду расцветка будай. Диден, ҳам коричневый дорад, коричневый мешавад, ҳам ранги зард дорад. Духтарако, маълумоти бештара ай савдогар мегирен.